ҷабҳаи муқовимати миллӣ дар Паншир хабар дод, ки теъдоди зиёде аз ҷангҷӯёни «Толибон»-ро дар муҳосира гирифтанд. «Толибон» иддао доранд, ки дар дараи Паншир пешравӣ карданд. Фаҳими Даштӣ, сухангӯи ҷабҳаи муқовимат, дар саҳифаи твиттераш навишт, ки «Толибон бо далели инфиҷори кӯҳ аз ақибашон дар минтақаи Дашти Реват таҳти муҳосира қарор гирифта ва тамоми васоиду таҷҳизоташон ба ҷо мондааст». ӯ афзудааст, ки даргирии шадид идома дорад ва ба гуфтаи ӯ ҳазорон террорист дар Париён муҳосира шуданд. Билол Каримӣ, сухангӯи «Толибон», низ дар твиттераш навиштааст, ки 4 ноҳияи Панширро тасарруф карданд. Аз ин пеш мақомоти ҷабҳаи муқовимат гуфтанд, ки ба хотири ғофилгир кардани «Толибон» ақибнишинӣ карданд ва баъдан онҳоро дар муҳосира қарор доданд. Ҳарду ҷониб аз талафоти зиёд ба ҳамдигар хабар медиҳанд. Рӯзи гузашта бархе расонаҳо бо такя ба мақомоти «Толибон» хабар доданд, ки Паншир суқут кардааст. Аҳмад Масъуд ва дигар фармондеҳон суқути Панширро рад намуданд. Аҳмад Масъуд ҳузури «Толибон» дар қудрати Афғонистонро фоҷиаи зидди башарӣ ва силоҳи қатли ом унвон карда, аз ҷомеаи ҷаҳонӣ хостааст аз ҳадафҳои ин гурӯҳ ҷилавгирӣ кунанд. Паёми Аҳмад Масъуд рӯзи 4 сентябр дар саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ марбут ба ҷабҳаи муқовимат нашр шуд. ӯ ҳушдор додааст, ки агар пеши роҳи «Толибон» гирифта нашавад, ифротгароӣ дар кишварҳои ҳамсоя ва минтақа тақвият хоҳад ёфт. Ба гуфтаи ӯ, «Толибон» бархилофи ваъдаҳояш барои риояи ҳуқуқи башар аз ин аслиҳа кӯдакону занони Паншер ва сокинони дигар манотиқи Афғонистонро кушта, аз нигоҳи мазҳабӣ ва қавмгароӣ ҷиноятҳои зидди башарро содир мекунад. Аҳмад Масъуд аз ҷомеаи ҷаҳонӣ хостааст, ки «Толибон»ро эътироф накунанд. ӯ гуфтааст, ки барои ҳимоят аз Афғонистон дар хоки Паншир зидди ин гурӯҳ муқовиматро идома хоҳад дод. «Толибон» ҳанӯз ба изҳороти Аҳмад Масъуд посух надоданд. Номаи Масъуд дар ҳоле нашр шуд, ки аз ҷанг дар дараи Паншир хабарҳои зидду нақиз мерасад. Зимнан дар авҷи даргириҳо дар дараи Паншир рӯзи 4 сентябр генерал Файз Ҳамид, раҳбари хадамоти истихборотии Покистон, ба Кобул сафар кардааст ва бо раҳбарони «Толибон» мулоқот намудааст. ҷузъиёти мулоқоти ӯ бо раҳбарони «Толибон» маълум нест. Вашингтон ва ҳукумати собиқи Афғонистон Покистонро дар пуштибонӣ аз «Толибон» борҳо муттаҳам карда буданд. Мақомоти Покистон ин иддаоро рад мекунанд.